ассалому алайкум бародаро. Имрӯз чунки медонем Итибек Стёпа ай дунёро тарк кард ва мегем худо раҳматш кунад. тамоми мухлисоша хоҳиш мекунем дар ҳаққи дуогӯ бошанд ва бигзор худованд хунаш обод гардонад. дар ҳаққи дуогӯ бошанд бародаро азиз ва ба аҳли оилаш сабри ҷамил хоҳонем худованд руҳ шод гардонад бародаро. бародаро, имрӯз 5 июни соли 2022 ба фикрам саҳаро Идибек Стёпай дунёро тарк кард. фикр мекунам кадоме дар одами назик буд бени назик мешавад ва ҳамдардима ба наздиконаш мерасонад. Москвада вафот кардак. агар ягон кӯмак дар кор шид муроҷиат мекунем, ёрдамтон бад. ҳозираш дар ҳаниқ нестак. як хостум имрӯз амакасар кӯмак мебарасонем. илтимос дар ҳаққиш дуо кунем.